Салом алайкум, хонандагони азиз. Имрӯз мо ҳамроҳи шумо алгебра ва ибтидои анализи синфи даҳумро меомӯзем, ки боби якуми ин мавзӯъ бахшида мешавад ба функсияҳои тригонометрӣ. Параграфи якум бошад, ба формулаи тригонометрии фарқ, сумма ва натиҷаи онҳо бахшида шудааст. Дарси мавзӯи имрӯзии мо бошад, ба дарси якум рост меояд, ки ба косинуси фарқ ва суммаи кунҷҳо бахшида мешавад. Биёед, дар аввал ин мавзӯъро ҳамчун қисми назариявӣ оғоз намуда, баъзе аз формулаҳоро ҳамроҳи шумо дида баромада, баъд бо мисолҳо онҳоро мустаҳкам кунем. Яъне мақсади дарси мавзӯи имрӯзии мо шинос кардан бо формулаҳои сумма ва фарқи косинусҳо ва инчунин татбиқ кардани ин формулаҳо дар ҳалли мисолу масъалаҳои мушаххас мебошад. Яъне мақсади асосии мо бо воситаи ин формулаҳо ҳисоб кардани яке аз кунҷҳои функсияи тригонометрӣ ё ба табдил додани ифодаҳо мебошад. Формулаҳоеро муқаррар мекунем, ки аз рӯи онҳо қимати функсияи тригонометрии кунҷҳои алфа ва бетаро дониста, функсияи тригонометрии сумма ва фарқи ин кунҷҳоро ҳисоб кардан мумкин аст. Биёед, теоремаҳоро дида мебароем. Теоремаи якум. Дар теоремаи якум чунин гуфта шудааст: косинуси фарқи ду кунҷ ба ҳосили зарби косинусҳои ин кунҷҳо плюс ҳосили ҷамъи косинусҳои ин кунҷҳо баробар аст. Биёед, ин формуларо ҳамроҳ менависем. Яъне дар формула чунин омадааст: косинуси алфа минуси бета мувофиқи теоремаи якум ин баробар аст ба косинуси алфа зарби косинуси бета ва ҷамъи синуси кунҷи алфа зарби синуси кунҷи бетаро ташкил медиҳад, ки ин формула формулаи якум ба ҳисоб меравад. Ин формуларо исбот намекунем, зеро исботи ҳар як ин формула, ки ҳамроҳи шумо мо мебинем, дар китоби синфи алгебра пурра нишон дода шудааст. Теоремаи дуюм. Дар теоремаи дуюм чунин гуфта шудааст: косинуси суммаи ду кунҷ ба ҳосили зарби косинусҳои ин кунҷҳо минус ҳосили зарби синусҳои ин кунҷҳо баробар аст. Биёед, ин формуларо низ ҳамроҳ менависем. Яъне косинуси алфа ҷамъи бета баробар аст ба косинуси алфа зарби косинуси бета ва тарҳи синуси алфа зарби синуси бета. Ин аст ду формулае, ки ҳамроҳи шумо мо онҳоро дида баромадем. Барои мустаҳкам кардани ин формулаҳо биёед, ҳамроҳ якчанд мисолҳоро дида бароем. Шурӯъ мекунем ба ҳалли мисолҳо, яъне мустаҳкам кардани мавзӯи имрӯза. Мисоли якум. Дар шарти мисоли якум чунин омадааст: 75 градусро чун суммаи 30 градус ҷамъи 45 градус навишта, косинуси 75 градусро ҳисоб кунед. Яъне ба мо талаб карда мешавад, ки косинуси қимати 75 градусро мо бояд ҳисоб кунем. Барои ҳисоб кардани қимати ададии ин ифода, чӣ хеле ки ба мо маълум аст, дар ҷадвали баъзе аз қиматҳои тригонометрӣ қимати ифодаи косинуси 75 градус ҷой надорад. Пас мо бояд формулаи дар боло зикр кардаро истифода бурда, қимати ададии ин ифодаро ҳисоб кунем. Чӣ хеле ки аз шарти масъала бармеояд, мо бояд косинуси 75 градусро ба намуди суммаи ҷамъшавандаҳо табдил дода, чунин табдил диҳем, ки қимати ададии он аз ҷадвали функсияи тригонометрӣ ҳосил шавад. Пас косинуси 75 градусро ба намуди 30 градус ҷамъи 45 градус менависем ва онро мувофиқи формулаи косинуси алфа ҷамъи бета, яъне бо формулаи дуюме, ки дар боло зикр кардем, истифода барем. Яъне дар натиҷа мувофиқи формула менависем: косинуси 30 градус зарби косинуси 45 градус тарҳи синуси 30 градус зарби синуси 45 градус баробар. Қимати ададии ин ифодаҳоро мувофиқи ҷадвали функсияи тригонометрӣ ҳисоб мекунем. Косинуси 30 градус, қимати ададии он ба реши квадратӣ аз се тақсими ду баробар, онро менависем, зарби косинуси 45 градус бошад, ба реши квадратӣ аз ду тақсими ду баробар аст, онро низ менависем, минуси синуси 30 градус бошад, қимати синуси 30 градус ба мо як тақсими дуро медиҳад. Онро қайд мекунем. Зарби қимати синуси 45 градус бошад ба решаи квадратӣ аз 2 тақсими 2 баробар аст. Баробар. Анакнун қимати ададии ин ифодаро ҳисоб мекунем. Чӣ хеле ки хонандагони азиз аз ин баробарӣ пай бурдед, дар баробарие ки дар поён мо ҳосил кардем, ду зарбшавандаи якхела ҳосил шуд. Яъне ки яке аз зарбшавандаҳо решаи квадратӣ аз 2 тақсими 2 ва дигаре решаи квадратӣ аз 2 тақсими 2, ки онҳо монанд мебошад. Пас инро ба назар гирифта, решаи квадратӣ аз 2 тақсими 2-ро ҳамчун зарбшавандаи умумӣ аз қавс мебарорем. Пас дар дохили қавс ба мо ҳосил мешавад решаи квадратӣ аз 3 тақсими 2 минуси 1 тақсими 2. Ё ин ки давом медиҳем, решаи квадратӣ аз 2 тақсими 2 зарби махраҷи умумии ин ду касрҳо, чӣ хеле ки маълум аст, ба адади 2 баробар аст. Пас суратро мегузорем. Решаи квадратӣ аз 3 минуси 1. Пас ин баробар мешавад. Суратро бо сурат зарб мекунем. Решаи квадратӣ аз 2 зарби. Ҳисобкуниҳоро давом медиҳем. Баробар. Чӣ хеле ки аз ин ҷо маълум аст, суратро бо сурат зарб мезанем, махраҷро бо махраҷ зарб мезанем. Решаи квадратӣ аз 2 дар дохили қавс решаи квадратӣ аз 3 минуси 1 тақсими 2-ро ба 2 зарб кунем, ба адади 4 баробар мешавад, ки ин натиҷаи мисоли якум ба ҳисоб меравад. Биёед мисоли дуюмро дида бароем. Дар шарти мисоли дуюм чунин омадааст: аз формулаи фарқ ва сумма косинуси ду кунҷ истифода карда, ифодаи зерине ки дар тахтаи электронӣ мебинед ҳисоб кунед. Яъне онро менависем. Биёед мисоли дуро қайд мекунем. Ифодаи зеринро бояд табдил дод. Косинуси дар дохили қавс алфа ҷамъи бета ҷамъи косинуси дар дохили қавс алфа минуси бета. Барои сода кардани ин ифода, он формулое ки ҳамроҳ мо дида баромада будем, онҳоро истифода бурда иҷро мекунем. Яъне мувофиқи формула косинуси алфа ҷамъи бетаро мекушоем ва дар натиҷа косинуси алфа зарби косинуси бета аломат баръакс мешавад, минуси синуси алфа зарби синуси бета ҷамъи. Анакнун дуюм ҷамъшавандаро низ мекушоем. Дар натиҷа чунин ҳосил мекунем: косинуси алфа зарби косинуси бета минуси синуси алфа ҷамъ ҳосил мешавад, ҷамъи синуси алфа зарби синуси бета. Чӣ хеле ки аз ин ифода маълум аст, яъне синуси алфа зарби бета бо аломати тарҳ, синуси алфа зарби бета бо аломати тарҳ, яъне ки ҳангоми ҷамъ кардан онҳо ба нол баробар мешаванд. Пас косинуси алфа зарби косинуси бета, косинуси алфа зарби косинуси бета ба мо 2 зарби косинуси алфа зарби косинуси бетаро медиҳад, ки ин ҷавоби ин мисол ба ҳисоб меравад. Биёед мисоли сеюмро ҳамроҳи шумо дида бароем. Дар шарти мисоли сеюм чунин омадааст: бо ёрии формулаҳои фарқ ва суммаи косинуси ду кунҷ ифодаҳои зеринро табдил диҳед. Биёед қайд мекунем мисоли сеюм ва дар шарти мисол чунин омадааст: бояд косинуси дар дохили қавс пи тақсими 4 ҷамъи фи табдил дода шавад. Барои табдил додани ин ифода, хеле ки дар боло мо теоремаҳоро дида баромада будем, онҳоро истифода мебарем. Яъне дар ин ҷо косинуси алфа ҷамъи бета. Хотиррасон мекунем, ки косинуси алфа ҷамъи бета ин баробар аст ба косинуси алфа зарби косинуси бета минуси синуси алфа зарби синуси бета. Барои кушодани ин қавсе ки ба ҷои қимати алфа пи тақсими 4, ба ҷои қимати бета бошад фи омадааст, онро ин формула мегузорем. Косинуси дар дохили қавс пи тақсими 4 ҷамъи фи ин баробар аст ба косинуси пи тақсими 4 зарби косинуси фи минуси синуси пи тақсими 4 зарби синуси фи баробар. Дар натиҷа қимати ададии ифодаҳои косинуси пи тақсими 4 ва синуси пи тақсими 4-ро аз ҷадвали функсияи тригонометрӣ истифода карда ҳисоб мекунем. Яъне қимати ададии ин ифодаҳо мувофиқан ба решаи квадратӣ аз 2 тақсими 2 баробар аст зарби косинуси фи минуси решаи квадратӣ аз 2 тақсими 2 зарби синуси фи баробар. Дар натиҷа ифодаҳои якхела пайдо шуд, зарбшавандаи якхела. Пас онро аз қавс мебарорем. Решаи квадратӣ аз 2 тақсими 2 зарби ва дар дохили қавс ба мо косинуси фи менависем минуси синуси фи боқӣ мемонад, ки ин ҷавоби ин мисол ба ҳисоб меравад. Мисоли чорумро дида мебароем. Дар шарти мисоли чорум чунин омадааст: Аз формулаҳои фарқ ва суммаи косинусҳои ду кунҷ истифода бурда, баробарии зеринро исбот кунед. Қайд мекунем мисоли чорум ва бояд исбот кард, ки косинуси қавс пи минуси алфа ин баробар аст ба минуси косинуси алфа. Яъне ки дар синф 9 мо аллакай дида баромада будем, ки ҳангоми косинуси пи минуси алфа дода шудани кунҷ, ин формула формулаи мувофиқоварӣ номида мешуд. Пас мо бо воситаи формулаи суммаи кунҷҳо ё фарқи кунҷҳо ин ифодаи додашударо ҳамроҳ исбот мекунем. Барои исбот кардан мо бояд тарафи чапро ба тарафи рост баробар будан исбот кунем. Мувофиқи формулае ки дар боло зикр кардем, яъне ки бо воситаи теоремаи дуюм қавсро мекушоем. Яъне менависем косинуси пи минуси алфа баробар аст ба косинуси пи зарби косинуси алфа ҷамъи синуси пи зарби синуси алфа баробар. Ифодаро сода мекунем. Қимати ададии косинуси пи чӣ хеле ки маълум аст ба минуси 1 баробар аст. Минуси 1-ро наменависем. Косинуси алфа ҷамъи синуси пи бошад мувофиқи қимати ҷадвали функсияи тригонометрӣ ба 0 баробар аст зарби синуси алфа баробар. Минуси косинуси алфаро бетағйир мегузорем ва ҳангоми 0-ро ба синуси алфа зарб кардан 0-ро ҳосил мекунем. Минуси косинуси алфаро ба адади 0 ҷамъ кардан мо минуси косинуси алфаро ҳосил кардем, ки бояд исбот намоем, ки косинуси пи минуси алфа ба минуси косинуси алфа баробар аст. Дар поён менависем исбот карда шуд. Ин буд шарти мисоли чорум. Мисоли панҷумро дида мебароем. Дар шарти мисоли панҷум чӣ номудааст? Ифодаи зеринро сода кунед. Биёед онро қайд мекунем ва талаб карда мешавад, ки ифодаи зерин сода карда шавад. 2 зарби косинуси дар дохили қавс пи тақсими се минуси алфа ва минуси реши квадрати аз се зарби синуси алфа. Барои сода кардани ин ифода мо қавсро мувофиқи формулаи дуюм мекушоем ва ҳар як аъзои ин формула кушодаи қавсро ба 2 зарб карда, баъд онро сода мекунем. Яъне менависем 2 зарби якбора қавсро бо воситаи формула мекушоем. Яъне менависем косинуси пи тақсими се зарби косинуси алфа ҷамъи синуси пи тақсими се зарби синуси алфа минуси реши квадрати аз се зарби синуси алфа баробар. Пас баробар 2 зарби қимати ададии косинуси пи тақсими се ин ба 1 тақсими 2 баробар аст зарби косинуси алфа ҷамъи синуси пи тақсими се бошад ба реши квадрати аз се тақсими 2 баробар аст зарби синуси алфа минуси реши квадрати аз се зарби синуси алфа баробар. Қавсҳоро мувофиқан мекушоем, яъне 2-ро ба 2,1 тақсими 2 зарб мекунем. Дар натиҷа косинуси алфа ҳосил мешавад. Ҷамъи инчунин адади 2-ро ба реши квадрати аз се тақсими 2 зарб кунем, ихтисор мешавад ва реши квадрати аз се зарби синуси алфа баробар аст. Минуси дуюм ҷамъшавандаро низ менависем, реши квадрати аз се зарби синуси алфа. Дар натиҷа, хонандагони азиз, чӣ хеле ки пай бурда истодаед, дар ин ҷо реши квадрати аз синуси се алфа ва минуси реши квадрати аз се зарби синуси алфа бо ҳам муқобиланд. Пас онҳоро ихтисор мекунем ва дар натиҷа косинуси алфаро ҳосил мекунем, ки ин ҷавоби ин мисол ба ҳисоб меравад. Мисоли шашумро дида мебароем. Дар шарти мисоли шашум чунин омадааст: қимати ифодаҳоро ёбед. Талаб карда мешавад, ки қимати ифодаҳои зерин ҳисоб карда шавад. Косинуси 24 градус зарби косинуси 31 градус ҷамъ минуси синуси 24 градус зарби синуси 31 градус. Ва дар мисоли бой бошад косинуси 107 градус зарби косинуси 17 градус ҷамъи синуси 107 градус зарби синуси 17 градус. Талаб карда мешавад, ки қимати ададии ин ифодаҳо ҳисоб карда шавад. Ҳал мекунем. Мо формулаҳоро, ки ҳамроҳи шумо нависта будем, тарафи чап бояд ба тарафи рост баробар бошад. Гуфтаҳоро истифода бурда, мисоли додашудаи мо тарафи чапи формула дода шудааст, мо бояд ба тарафи рости муодила ифода табдил диҳем. Яъне дар ин ҷо ба ҷои алфа 24 градус ва ба ҷои бета 31 градус омадааст. Инчунин ба ҷои алфа 24 ва ба ҷои бета 31 градус омадааст. Формуларо истифода бурда чунин ҳосил мекунем: косинуси 24 градус зарби косинуси 31 градус минуси синуси 24 градус зарби синуси 31 градус ин баробар аст ба ифодаи косинуси дар дохили қавс менависем 24 градус мувофиқи формула ҷамъи 31 градус ҳосил мешавад. Дар натиҷа косинуси 24-ро ба 31 ҷамъ кунем, ба адади 55 градус баробар мешавад, ки ин қимати ин ифода ба ҳисоб меравад. Биёед Б-ро айнан мисли А ҳал кунем. Дар мисоли Б бошад, косинуси алфа зарби косинуси бета ҷамъи синуси алфа зарби синуси бета дода шудааст, ки он мувофиқан ба тарафи рости баробарӣ баробар аст. Пас онро менависем: косинуси 107 градус зарби косинуси 17 градус ҷамъи синуси 107 градус зарби синуси 17 градус. Ин баробар аст ба косинуси мувофиқи формула 107 градус минуси 17 градус, ки ин баробар аст ба мувофиқан ба адади косинуси аз 107 17-ро тарк кунем, ба адади 90 баробар аст. Пас қимати ададии косинуси 90 мувофиқи ҷадвал ин ба адади 0 баробар аст. Хонандагони азиз, ин буд мавзӯи имрӯзии мо. Барои мустаҳкам кардани мавзӯи имрӯза ба шумо якчанд мисолу масъалаҳо ворида мешавад, ки онҳоро бояд иҷро кард. Бо ҳамин мавзӯи имрӯзии мо ба анҷом расид. Хайр, то дарси оянда муваффақ бошед.